ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Don TJ. айни замон дар назди театри ҷавонон дар Молодёжный қарор дорем. аз ин тараф цирк мешавад, дар инҷо бошад худи театри ҷавонон ёвар ва аз ин тараф бошад беморхонаи истиқлол. хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар 12 ошонаи ман ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст, блоки бобангӣ, ман ҳамин трезаи кушодаги дӯстони азиз, ман ҳамин хона сирбатка намезанем рафт. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ ва ман ҳамин подъезд мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага кардагиам бо масоҳати қариб 64 метри квадратӣ дар 12 ошонаи бинои навастройка. худи бино дӯстони азиз аз 19 ошона иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо ҳоҷатхона бо ҳамом, ҳуҷраи кӯдакона яъне детски, боз якта дигар ҳоҷатхона, ошхона, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дӯстони азиз таъмири нав дорад. ҳоло баъд аз таъмир ҳеҷ кас зинекадагӣ нест. таъмири нав таъмири зебо мебошад. шурӯъ мекунем аз ҳоҷатхона ва ҳамом. ҳоҷатхона ва ҳамом мебошад дӯстони азиз. системаи вентилятсия дорад. инҷо ҳуҷраи кӯдакона яъне детски. дӯстони азиз дар бино отопление гузарондагӣ ва дар хона ҳама радиатору часпондагӣ. дар инҷо боз якта дигар ҳоҷатхона термекс ҳаст. дар инҷо бошад ошхона дӯстони азиз. кухни гарнитур меистад. трезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. витишка ва дӯстони азиз фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. минтақаи беҳтарин мебошад назди театри ҷавонон. бинои навастройка дар якум ошонаи ҳамин бино дӯстони азиз супермаркети ёвар аст ва трезаҳои хона дӯстони гиромӣ раҳи калонро нигоҳ мекунанд. мана ҳамин гуна манзараи зебо дӯстони азиз, бениҳоят манзараи зебо театри ҷавонон ва ростаки дӯстони азиз равем беморхонаи истиқлол мешавад. минтақаи беҳтарин аст дӯстони азиз ва дар инҷо теғзона яъне ҷои кондитсионер ва ин охирон яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. кондитсионер дорад. чӣ хеле ки дидед, хона таъмири бениҳоят хуб дорад ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. нархи хона бошад 640 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Don TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин авор монба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барои кор. худо нигаҳбон.